ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш тж. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 14 та хона ва замин ва квартираи фурӯшӣ дорем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем дӯстон ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем бародарон. Агар шумо хонаи фурӯшӣ доред ки замин, квартира ки мошини фурӯшӣ, дар номеро имо ва дар номеро ватсапи мо роя кунем бародарон, мо пешкаши харидорон мекунем. Курси имрӯза бошад дӯстон 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ ва бошад навору сар мекунем. Аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имкон набошад видеонавори моро подлиса кунен, мо бошад навору сар мекунем. Рафтем. Якм хонаи фурӯшӣ. Якм хонаи фурӯшӣ мо дӯстон аст дар шаҳри Душанбе қарор дар 9 километр пеши кирпич завод. Дар 6 сотиқ замин 4 дар хона кардаги тайёра, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, гирди хона маҳкам аст, дар 1-2 та дарахтҳои майдан шинондага дӯстон. Хона ремонти нав кардага, беҳтарин ремонт дорад дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед хутон. Нархи хона 284 000 сомона бо курси имза гирем, агар 1 миллион 820 000 сомон мешавад. Бо арзон мекунем, гуфтагай муомилаи хуб дорад, кадом метавонед хорахар бошен. Ай ҳаминҷа дӯстон, рақамошон дар рои экрани шумо ака гуфтагай муомила мекунем, метавонед дигар маълумоти пураша гирем. Дар ин номерошон ватсапам доранд. Марҳамат дӯстон. Дӯстон мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. Дим хонаи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дар ноҳияи Шарора дар Уртабуз қарор дорад. Дар 6 сотиқ замин 5 дар хона кардага, хона бо кирпич бардоштага, об свет гузаронага, як хонаш ремонт дорад, гирди хона маҳкамай, дигар хонош камтар ремонтош нопурай дӯстони азиз. Подвал ва фундамент рехтагия бо дигар чиам дорад, бо яду проекти дигар, гирди хона маҳкам. Алиш мешавад ба квартирае ки дар шаҳри Душанбе бошад дӯстони азиз, дигар маълумот чайхтон мегирем. Ай шаҳри Душанбе ягон дурум бошад мешавад. Рақамҳои ака дар рои экрани шумо болеш бо маслиҳат мекунед. Марҳамат. Мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ қарор дар шаҳри Душанбе дӯстон дар Зарафшон аст. Якхонага квартирай дар 5 этаж қарор дорад, 40 квадрати метрай, не ки метавонед хонара дукоматага кунен. Об светша уже проектша гузарондага ҳастанд, без ремонт, коробка барои аз квартира. Нархаш 170 000 сомона бо курси имза гирем, агар 1 миллион 89 000 рубл мешавад. Бо арзон мекунем, гуфтага варианти алишиам дорад дӯстон, ягон вариант дошта бошем пешниҳод кунен. Рақамошон дар рои экрани шумо метавонед дигар маълумоти пураша гирен. Марҳамат. Бо арзон мекунем, гуфтага 170 000 сомон дигар маълумотша гирем. Бо мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи навбатии мо дӯстонам инам дар шаҳри Душанбе қарор дар Гипразем аст. Духонага квартирай дар 9 этаж қарор дорад, 65 квадрати метрай, об свет гузарондагиам проекта, новостройка, без ремонт дӯстон, фақат ремонтош дарунош мондагӣ аст. Нархаш 188 000 сомона бо курси имза гирем, агар 1 миллион 205 000 рубл мешавад. бо арзон мекунем, гуфтаги 65 квадрат метавонед ки се комнатага ам кунем. Бародарони азиз, дар Гипразем аст. Дигар маълумотша бо хайхтон мегирем, трезашам ва дигар чӯшам будай амҷода. Рақамошон дар рои экрани шумо, дигар маълумоти пураша метавонед гирем. Марҳамат. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ инам дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Бародарон бисёр хоҳиш кардан айб Душанбе бисёр шавад. Дар Зарафшон қарор дорад якхонага квартира дар 15 этаж. Дӯстони азиз, 42 квадрати метрай, об света проекташ ҳастак, без ремонт, коробка, не ки нархш арзона, дар 5 этаж ам бошад, не ки лифт дорад, 2 лифт дорад, кор мекунад гуфтагай. Дар таки супермаркет ва дар мағоза ҳама чиз дар наздикиш. Уже моҳи сентябр буд мешавад гуфтаги чизош. Нархош 120 000 сомона бо курси имза гирем, 769 000 рубл мешавад. бо камтарга арзон мекунем, гуфтага дигар маълумоти пураша дӯстон метавонед гирен. Марҳамат. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ мо аст дӯстон дар шаҳри Бохтар қарор дорад, дар Сарбанд, дар Пасилёк вахш гуфтаги ҳамихи маълумот. дар 6 сотиқ замин дар хона кардаги тайёра, ремонт кардаги ҳастай хона, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом. хонара ремонтош беҳтар дӯстон, дуҳуҷрага гуфтаги ва як калидорам дора гуфтаги, як верантам дора, евро ремонт кардаги гуфтаги. ҳама чизош ҳаста, яхе комнаташ бе ремонт гуфтаги. хай дигар маълумотша хай бо худтон мегирен. нархаш 170 000 сомона бо курси имза гирем, 1 миллион 89 000 рубл мешавад.
бо кадоми харидори гуфтага арзон мекунем, дигар маълумоти пураша бардор мегирен. Дарахтҳои мевадиҳандаам дуранд гуфтага кадоми харидори гуфтага занг зананд, бо дигар маълумотшам метиҳам бардор марҳамат метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшимон дӯстон аст дар шаҳри Душанбе, дар Рудаки Ленинский районда чойхонаи радиостансия ҳамҷода 3 сотиқ замина 3 дар хона дорад, об свет гузарондаган, ошхона, ҳоҷатхона. ремонти хона бернуш тайёр, дурнуш ремонташ тайёр нест гуфтага соҳибуш. нархаш 165,000 сомона бо курси имза гирем 1,57,000 рубл мешавад. бо кадоми харидор гуфтага арзон мекунем, дигар маълумотша дӯстон метавонед дар ҳамин рақамҳо гирен. лайк ва обунашонро фаромӯш накунед. меҳнатҳои мо барои шумо дӯстони азиз. раҳмат барои дастгириятон. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшмо аст дӯстон, дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. дар 8 сотиқ замин 3 дар хона кардаги тайёр, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дарахтҳои мевадиҳанда гирди хона маҳкама. дӯстони азиз, хона ремонт кардаги барои зиндагӣ кардан мешавад. чӣ хеле ихтон мебинед. нархаш 125,000 сомона бо курси имза гирем 81,000 рубл мешавад. бо кадоми харидори гуфтага бо арзон мекунем, муомила дорад бародини азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо, дигар маълумоти пурашам мегиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшӣ мо аст дар Душанбе қарор дорад, дар Фирдавсӣ поёни кормонда бародини азиз. дар 3 сотиқ замин 5 дар хона кардаги, хона бо кирпичи пухта бардоштаги, об свет дар инҷа ҳаст дӯстони азиз. хона бе ремонта хай бо дигар маълумоти пурашам мегирем дӯстон. рақамошон дар рӯи экрани шумо. нархаш 200,000 сомона бо курси имза гирем агар 1,280,000 рубл мешавад. марҳамат бардоред, агар шумо харидор бошед, хона дар поёни корбор омада, дигар маълумоти пурашам мегирем дӯстон. мо наворуна давом медиҳем. аз шумо хоҳиш мекунем ки дар видеонавори мо лайк монен ва обуна шуданро фаромӯш накунед. мо як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгириятон. мегзарем дӯстон ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ мо аст дӯстон, дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад, дар деҳаи Чертак гуфтага, посёлкаи нав. 6 сотиқ замин дар хона кардаги тайёр, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, калидор ва газхона ва навес гуфтагӣ ҳамаш аст. ҳамаш зубор фурӯхта мешавад. документош 100%. нархаш 170,000 сомона бо курси имза гирем агар 1,89,000 рубл мешавад. дигар маълумоти пурашам метавонед барадор дар ҳамин рақамошон занг занем, пурсен гирен. марҳамат. мо наворуна давом медиҳем. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшӣ. 11ум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон аст дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, дар пеши аэропорти Кӯҳна гуфтагӣ ҳам хеле маълумот роӣ кардагиан. дар 6 сотиқ замин 4 дар хона дорад, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона ва чойлоби ангур дорад. гирди хона маҳкама, дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. бародони азиз, хона срочно фурӯхта мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага бо арзон мекунем. нархаш 145,000 сомона бо курси имза гирем агар 929,000 рубл мешавад. бо савдо дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо, дигар маълумоти пураша метавонед бардор гирен. марҳамат. мегзарем бардорон ба 12ум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ дӯстони азиз барои хона кардан дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад, дар 8 микрорайоне. 6 сотиқ замини холия барои хона кардан мешавад. нархаш 55,000 сомона бо курси имза гирем 352,000 рубл мешавад. бо арзон мешавад гуфтага алишам мешавад. алиш бо мошин алиш мешавад. бо мошинои Зафира ёки Opel Astra кати болоиш хай бо маслиҳат мекунем дӯстон. рақамошон дар рӯи экрани шумо, дигар маълумоти пураша метавонед гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба 13ум замини фурӯшӣ. 13ум замини фурӯшӣ мо дӯстон аст дар шаҳри Бохтар қарор дорад, дар сабзавод дӯстон аст, дар пеши дарвозаи ЖД гуфтага 6 километр паш ай пеши бозори Фаровон. дӯстони азиз, 5 сотиқ замина барои хона кардан тайёр аст. дӯстони азиз, метавонед хона кунен ёки ягон чизи дигар. нархаш 75,000 сомона бо курси имза гирем агар 480,000 рубл мешавад. кадоми харидор гуфтага бо муомилат айрои калон 300 метр исон. рақамошон дар рӯи экрани шумо, дигар маълумоти пураша метавонед гирен. марҳамат дӯстон. замин дар сабзавод. мегзарем дӯстон ба 14ум хонаи фурӯшӣ. 14ум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон аст деэтажа аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 6 сотиқ замина 4 дар хона кардаги, хона ремонтош қариб тайёр ай,
об сурат гузаронда гирди хона маҳкама дарахтои меваҳанӣ ва чойлуби ангур. бо дигар маълумот шумо мегирем хай нархаш 180 000 сомона бо курси имрӯза гирем 1 миллион 153 000 рубл мешавад. бо арзон ҳам мешавад ки алиш ҳам мешавад бо ягон квартирае ки якхонага духонага бошад дар шаҳри Душанбе ягон ҷои дигар. дӯстон хай бо рақамҳошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумотша гирен. ин буд 14 та хона ва заминҳои фурӯши бардорем азиз. агар шумо хел хона ёки замини фурӯшӣ дорем дар имо ва дар ватсап мо рӯи экран бардорем мо пешкаши харидорӣ мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.